салом алейкум аз шаҳри левакан, сарбани пешина мардуми шариф Тоҷикистон. Агар хато накунам, як ҳафта пеш як видео обращение карда будам именно як блогери тоҷик да Идибек да. Идибек, ман қурат намекунам, ман номус дорам ва мард ҳастам дар ҳаёт. Ранги ту номард нестам, ранги ту беномус нестам. Чизе ки гуфтам иҷро кардисам. Ту гуфтӣ ки ман гудаки говарагита вай мекунам, но натонисти Идибек. Қасам хӯрдагӣ Идибек. Ҳамон микрофоне ки айдисти ба ном мухолифи тоҷик ва ба ном муҷоҳид времени гирифтам дисти дадонам ку ям бегаи ҳамон микрофона бар бигардон. То бегаира вақт ҳаст, агар буфурад хайга бинавоз. Ҳамон одамое ки тура дастгирӣ мекунанд ку Идибек бо як борига гуфтӣ ку Аюб нум надоре, ӯ ҷовидон нум дорад, ӯ ПТО-ро хатм кардагиай. Ана ҳамон микрофона ҳамон одам бути, ҳамон одамое ки тура гуфтанд. Хайта пасрини ки ку. Ана мора бугӯ ки Исоқов Аюб ҳамин микрофона шуморо дод времени ки то соатҳои 17:30 дар экран ман мехоҳам ки ҳамон микрофона ида бутам, и хайдига и бинавоза. Бутешон бинавоза ин хайдига. Ва бугӯшон ки Исоқов Аюб бад мебинад. Бисёр бад нанавозед. Ай 10 минут зиёд Исоқов Аюб бад мебинада. Хорошо, Идибек. Идибек, ман ҳозирам дар вилояти Қатлон ҳастам. 26 рӯз дига ман дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастам. Амнияти вилоятӣ дар последнее заявление мондагӣ аст. Амро ман пешниҳод мекунам, баъд мо ҷумҳуриявӣ мерем. Чӣ кабинете ки ҳаст, ман пешниҳод мекунам ки чораятра бибинам ба хубӣ, ба қонунӣ. Баъд ман мардвори гап мезанам. Идибек, ман наметарсам. Агар угроза боша, ман дар 3 ҳарф қатъи. Мефаҳмӣ Идибек? То ин намедонӣ ман кӣ ҳастам. Тура кӣ иҷозат додагиае ки фарзандони ноболиғ моро ҳақорат кунад? Кӣ тура иҷозат додагӣ аст? Ту педафилӣ? Мо дар ҳаёт мард ҳастем. Ба гуфтаи падари миллат, модари ватан аст, ватан модар аст. Идибек Бохтарӣ, ҳамон микрофона барбигардон, бутем наи одам не қайгаи бинавоза. Насиб бошад дӯстони азиз, имрӯз видеоро интизор шед, ба ном муҷоҳид чихел менавоза. И эфири нимсоата дорем. Бисёр коромон аз пешинами як блогери адпушни, бисёр коромон мо. То охир рафтан накунад, баъд насиб бошад аз пеши зиндагӣ мешавем. Як ҷавон ташаккур, мардуми шарифи Тоҷикистон.